Ассалому алейкум патарон модарам хоҳарон ва бародарон азиз. Имрӯза мавзӯи мо оиди бемории пневмония. Гуфтам мегузарем, марҳамат карда гӯш кунед. Пневмония аз калимаи юнонии пневмо шуш, газаки шуш, зотурия, газаки шадид ва музмини алёлаҳо, бронхиолаҳо ва бофтҳои пайвасткунандаи шуш. Пневмонияи одамро вирусҳои грипп, аденовирусҳо, вирусҳои нитозӣ, бактерияҳои пневмококкҳо, стафилококкҳо ва ғайраҳо меангезад. Аз ҳад зиёд хунукхӯрии назлаи роҳҳои болои нафас, дарди дандон, сустшавии организм ва ғайра боиси авҷгирии пневмония мегардад. Пневмония шадид се хел мешавад. Газаки пардаи шуш плевропневмония мегӯянд. Газаки бронхопневмония ва пневмонияи вирусӣ ҳангоми газаки пардаи шуш ҳарораташ то 39-40 градус баланд шуда сари сина дард мекунад ва бемор сахт месӯфад. Дар вақти газаки бронхо бошад қисмҳои алоҳидаи шуш иллат меёбад. Ҳарораташ то 38 градус баланд мешавад ва бемор оҳиста оҳиста месӯфад. Пневмонияи вирусӣ аксар дар вақти эпидемияи грипп мушоҳида мешавад. ҳангоми он бофтаи пайвасткунандаи шуш иллат ёфта бемории кашол меёбад. Плеврит, думал, коллапс ва ғайра боди пневмония. Дар вақти пневмонияи музмин процессҳои газаки қисмҳои осебдидаи шуш дар ҳар сари вақт авҷ мегирад. Духтурони тоҷик барои давобати пневмонии стафилококки бачагони усули ба воситаи пӯст ба шуш фиристодани антибиотикҳоро васеъ истифода мебаранд. Давобати бачагоне ки ба пневмонияи музмин гирифторанд дар санаториҳо гузаронда мешавад. Муолиҷа ба беморхона хобонидани бемор, истеъмоли антибиотикҳо, доруҳои сулфаниламиди, физиотерапия ва ғайраҳо. пешгирӣ нест кардани манбаи сироят, обу тоб додани организм, пурра тобат кардани пневмонияи шадид ва ғайра мебошад. ин буд як мавзӯъ оиди бемории пневмония. бародарони азиз, агар мавзӯъ ба шумо писанд ояд, шумо лайк гузоред ва дӯстони худ равон кунед, то ки подписчикони мо зиёд шаванд. хуб, дар амони худо бошед. худо нигаҳбон.